ассалому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азизу гироми, имрӯз мо як сарғинаҷини буғзи 6 моҳа нозоидаро навор мекунем барои шумо. дастгиритона фаромӯш накунед, лайкотона бизанед. касоне ки дар канали мо меҳмонанд ҳатман подписатсия кунед. бародарони азиз, ғинаҷина то ахира тамошо кунед навори моро. иншоалло ки беҳтарин на беҳтариношай карпачак бениҳоят фасонак молай хушуги мола тамошо кунед. иншоалло касе ки мол кунад раҳмат мега масъала аҳлиш хӯрданаш буғзиш кафола дода меша. бародарони аз ҳисоби сомонаи канали Бохтар Сити хушру бо диққат тамошо кунед. по пари ғасак хушру дора чоркунҷа молай моли борик нест. бародарони азиз, хушру тамошо кунед, аҳамият бите, баъдан харидорӣ кунед. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони мо бошад 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. метавонед ки касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибан биён дар хонаи пешӣ бибинад. подписчикони азиз, мол буғзиш аниқай гарантиш қатияй гусалаш даста мезана. бародарони азиз, анамхел даста мезана айберан. ягон ҷой кофтану наса чиш нестай. буғзиш аниқай масъала аҳлиш аҳлай. подписчикони азиз, нехишта бодиқатамҷа чӯчакҳои дароз дароз бурик хишру дора. иншоалло ки то зоиданша бо синаша калона мекуна, баъд бо чӯч паршам ғалса мешавад, барои ки ғинаҷини якумзоай. подписчикони азиз, боз ҳам такрор шавад, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. ватсап имо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. бародарони азиз, подписчикони азиз, мо як сарғинаҷини шведи оригинала дина навор кардем. якчанд бародар камтар гапҳои ҳар чӣ навис комментарияда. бародарони мо хоҳиш мекунем аз шумо ки амик бародароне ки комментарияда менависанд ки ин мол қиматай, инсоф надоре, бародарони ҳамиё айро инсофи хито нестанд. бародарони азиз, асосан кас ҳами одамое ки менависанд харидор нестанд. ба якмуш баъдиемеш ки бародарони азиз ҳамиё мол надоранд хонашонда, бекор мешинанд, телефонбозӣ мекунанд, кӯдак боре, баъд ҳам хеле гапҳо менависанд. 20 000 боло пул додам харидам, мега инсоф надорӣ. охай мега ки айрои инсоф 18 000 бугӯ. охай ҳами айрои инсоф меша ки 2 3 000 сомон ба залал поён бупирси ҳами хуб мешава. бародари азиз, намефаҳмӣ мол то мол дорам, мол ва молшинос мехара. бародарони азиз, ман ягон кас хафа нестам. худо ин бародара зараирам боша ақл битая, хеле ақлора зарай боша ақл битая, ҳидоятшон кунад парвардигор. не ки бародарони азиз, ман 20 000 боло пул додам, чӣ хел 18 000 бугум баъд савдо кунам? ида ягон ақл туғрӣ намегирад. бародари азиз ки ҳами чира нависа комментарияда, ман ягон кас хафа нестам. хирсандам ки ҳами қара менависа, ҳамишам хирсандам. худо заира боша ҳамаи мо шуморо ақл бита, инсоф бита. иншоалло ки инсоф тавфиқ мон ҳаст. ай худоро метарсем. бародарони азиз, ҳами гапа беҳуда шана насе. ҳамин Opel ай Camry фарқ дора ку. ҳамин мол худи живой весаш яйце меша, худи ҳамун гӯшти танаш 18 000 сомон мешава. мол 5 моҳа боло буғзай уша ба назар ба сорти хубай. касе ки дидааст хай қиматай нахараш, савдош нак, ягон ҷойш нест, мол харидоршам меёва, арзоншам харидоршам, қиматшам харидоршам. моли хубай. бародари азиз, аввал мола бишнос, баъд бинавис. беҳуда дар кор нест ҳар гапа нависана, ҳар чира гуфта сухана. хай худоан ақли фаросат мутия, инсоф тавфиқ мона зиёда бигардона, баракати ризқ рӯзӣ мона зиёда гане. як суман боша, як бирдан набоша, парвардигор ҳалолиш насиб мекунад. ҳамон ҳаромиш, шайтони дуруғиш худоан ҳеҷ камоно насиб накунад. фикри ҷон додан, қиёмат ҳам кардан дар кор. канали моро бародарони азиз, ба мисли бозоре касеро бухоҳад мехара, нахоҳад тамошо мена мегзара мера. ба мисли бозор чӣ хеле ки дар бозор мо мерем харидорӣ мекунем, кадом моле ки маъқула туғри мегирад харидорӣ набоша мегзарем мерем. ҳеҷ гап не. бародарони азиз, гапа бисёр намекунем. бародарони азиз, нархи моли мо боша 16 000 сомонӣ муомила дорад. дар ин нарх доставка дора, муомила мекунем иншоалло. 16 000 сомонӣ муомила дорад, доставка дора ба тамоми шаҳри ноҳияи вилояти Хатлон. хушру мола бо диққат тамошо кунед, фикр ақидотона бинависед. иншоалло ки моли хубай. касе харидорӣ мекунад, ай мол залал намекунад, иншоалло раҳматам мекунад, бо миннатдоришам баён мекунад. як каш пеш тамошо кунад, раҳгарди мола чӯ мол бениҳоят табиатан аҳлай, характериш мола аҳлай, спокойни молай, бениҳоят масъала аҳлиш ҳамаш кафола дода мешавад. стойкаи мола тамошо кунед, бениҳоят мола ки базебай. 16 000 сомони муомила дорад, доставка дора. бародари азиз, худованд ҳамаи бародарони ғариби мусофири моро барои кор хонободӣ сарбаландӣ насиби рӯзӣ бигардона, баракати ризқ рӯзимона зиёда гардона. худованд як бирданона ҳалолиша насиб кунад, инсоф тавфиқ монам зиёда гардона. то наворҳои оянда, худоҳофиз.